ҷомеаи солиму рушдёфта маҳз тавассути ташаккул додани илму маорифи пешрафта ба роҳ мондани таълиму тарбияи мақсадноки бо арзишҳои миллӣ асосёфта, баландбардоштани сатҳи касбияти омӯзгорон, муҳайё кардани шароити муосири таълим дар муассисаҳои таълимии ҳамаи зинаҳои таҳсилот, яъне бо асбобу таҷҳизоти замонавӣ таъмин намудани онҳо ва албатта заҳмати содиқонаи аҳли маориф ва ҳамкориву дастгирии падару модарон имкон дошта метавонад. ҳамасола барои сохтани мактабҳои наву замонавӣ, таъмиру таҷдиди муассисаҳои таълимии мавҷуда бо шароиту таҷҳизоти зарурӣ, таъмин намудани онҳо ва муҳимтар аз ҳама мунтазам ва беҳтар гардонидани имкониятҳои беҳтаргардонии илму дониш ва фароҳам овардани шаклҳои нави илмомӯзӣ миёни ҷавонону наврасон аз ҷониби давлату ҳукумат чораҳои зарурӣ андешида мешаванд. таъсисёбии мактабу муассисаҳои муосир дар ҷумҳурӣ ва бахусус дар пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе яке аз ташаббусҳо ва ғамхориҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда барои ин шохаи пурмасъулияти кишвар ғамхориҳои бевосита доранд. як сол пеш санаи 1 сентябри соли 2022 бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт муассисаи муосири таълимӣ дар доираи дастуру ҳидоятҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иқдоми шахси саховатпешаи ватанӣ бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ бунёд гардид. бинои якуми мактаби муосири байналмилалӣ аз 22 синфхона иборат буда дар он наврасони синни томактабӣ ва толибилмон аз синфҳои 1 то 6 таҳсил менамоянд. дар ин таълимгоҳ омӯзгорону мураббиёни мушфиқу ғамхор ба таълим ва тарбияи насли наврас бо назардошти шароитҳои байналмилалӣ ва усулҳои таълимии муосир дарс мегӯянд. албатта ҳадаф аз бунёд гардидани муассиса ин таълиму тарбияи насли наврас мебошад ва муассиси мо хост як муассисае бунёд намояд то ба манфиати ҳам ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам халқҳо ва миллатҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, фаъолият мекунанд, таълиму тарбияи онҳо мебошад. яъне муассисаи мо муассисаи байналмилалӣ мебошад ки дар он зиёда аз 7-8 давлати дунё ё зиёда аз мумкин 10 давлат хонандаҳон таҳсил намоянд. ҳамчунин хонандагони зиёде ҳаст ки муддатҳои зиёд дар хориҷ аз кишвар таҳсил намуданд ва баъдан бо иваз намудани ҷои кори падару модар ё дигар муносибатҳо ба ҷумҳурии худамон баргаштанд ё ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргаштанд ва мехоҳанд ки таҳсилашонро дар ҳамун раванд, дар ҳамун системае ки дар он давлатҳо идома дода буданд мехоҳанд дар ин ҷо низ ба ҳамун шакл идома диҳанд то ягон тағйироте дар омӯхтани илмашон дида нашавад. муассисаи мо зиёда аз 3 сол мешавад фаъолият менамояд. дар он мутахассисони ватаниву хориҷӣ ба кор ҷалб гардиданд ки раванди таълиму тарбияро дар ин муассиса пеш мебаранд. бинои дигар ки бо фарогирии 670 нафар хонандагон дар як баст дар масоҳати 1,4 гектарро дар бар мегирад. таълимгоҳ аз 4 бинои чорушёна бо таҳхона иборат буда дорои 52 синфхонаи барҳаво аз ҷумла кабинетҳои фаннии химия, физика, математика, астрономия, табиатшиносӣ, биология, география, синфҳои лингафонӣ, нақшакашӣ, таълими меҳнати писаронаю духтарона, синфхонаҳои компютерӣ, толори мусиқию озмоишгоҳҳо, китобхона ва толори барҳавои хониш, китобхонаи электронӣ, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорону кормандон ва дигар иншоотҳои ёрирасон мебошад. муассисаи мо аз рӯи барномаҳои байналмилалии донишгоҳи Кембридж ва барномаҳои таълимии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад. дар равани таълим албатта он стандартҳои байналмилалӣ ки вуҷуд дорад дар тамоми ҷаҳон мо ҷорӣ менамоем ва аз рӯи ҳамин барномаҳо таълим медиҳем. забони асосии мактаби мо забони англисӣ мебошад. инчунин дар мактаби мо бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ дарс медиҳанд. биное ки ҳозир мо дар ин ҷо
ҳастем, ин бинои синфҳои болоӣ мебошад ва синфҳои ибтидоии мо дар шаҳраки 33 ҷойгир ҳастанд. Дар бинои алоҳида. Ин бино, ки дар шаҳраки 33 ҷойгир аст, ин бинои синфҳои болоӣ мебошад. Синфҳои аз 7 то 11 дар инҷо таълим мегиранд. Дар бино шихе шумо дидед синфхонаҳои васеъ, кушод, ҷиҳозонида бо ҳамаи яъне ки достаҳои электронии шумо дидед аллакай дар инҷо. Яъне ки толори варзишӣ дорем, толори конфронс дорем, ошхонаҳои васеъ ва гуворо дорем. омӯзгорону хонандагон барои кору таҳсил дар мактаби муосири байналмилалӣ дар асоси озмун қабул мегарданд ва фаъолияти муассиса дар асоси барномаи таълимии Кембриҷи Британияи Кабир амалӣ карда мешавад. дар мактаби мо хусусан ки мо бо системаи Кембриҷ кор мекунем, дар ин талабо хеле озод ҳастанд. то ҳол баъзан мо метавонем мавзӯъро нагӯем, ба тариқи баъзе варақҳое ки дода мешаванд ва ё худашон аллакай анализ мекунанд, баҳогузорӣ мекунанд ба худашон ва чизе ки аз унҷа ба даст овардан ба мо қиёс карда гуфта метавонанд озод. барои ҳамин хело хурсанд ҳастам ки бо чунин система кор мекунам. аллакай система як нав ки ба ҳисоб меёвад. бо китобҳо ҳам кор мекунам, леки албатта ин китобҳо аллакай линк доранд ки мо мегӯем бевосита ба интернетҳо, ба шабакаи интернетҳо пайваст карда талаба метавонад бозӣ кунад ё ки метавонад ҳамҷаро хулосаша гӯяд ё ин ки метавонад қиёс кунад барои чӣ ва дар куҷо истифода мебарад. барои ҳамин ин система бисёртар ба ман маъқул шуд. ин системаи муосир аст, яъне фақат талаба аз формула ё ин ки аз навиштан иборат нест. метавонад хулосабардорӣ кунад, метавонад дар ҳаёт дар куҷо истифода мебарад, аллакай худаш хулосабардорӣ кунад. раванди таълими ман аз ҳамин иборат аст ки якумин критерияи ман ҳамин аст ки талаба дар синфи ман бояд худашро озод ҳис кунад. яъне дар системаи Тоҷикистон чӣ хел ман саҳми худамро мегузаронам, бисёр талабо фикр мекунанд ки дарси математика як дарси душвор аст, ё аз формула иборат аст, ё ҳисоб аст, ё бисёр аз масъалаҳои мушкил иборат фикр мекунанд. лекин мақсади асосии мо ҳамин дар ҳаёт алоқамандиша ёфта талабаро шавқманд кунем. дар мактаб барои таълиму тарбияи наврасон шароити заруриву мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ фароҳам оварда шуда, омӯзиш дар он бо забонҳои англисӣ ва русӣ суръат мегирад. мутахассисони мо бояд якум аввал бояд забони англисиро хуб дониста бошанд. баъдан бояд дар донишгоҳҳои олӣ бояд албатта хатм кардагӣ бошанд. баъдан омӯзгорони мо бояд аз фанҳои худ бояд фаъол бошанд, дар олимпиадаҳо иштирок варзида бошанд, хонандагонро омода кардагӣ бошанд ба олимпиадаҳои ҳам байналмилалӣ ҳам доҳилӣ. дар мактаби мо ҳозир 250 нафар хонанда таълиму тарбия мегиранд, лекин ин бино албатта ба 500 нафар мувофиқ аст. синфхонаҳо расо аст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бисёртар чунин мактабҳо шуда шавад, барое ки ҳамин инчунин масалан мактабҳои ки бо стандартҳои ҷаҳонӣ кор мекунанд, фаъолият мекунанд, барои ояндаи Тоҷикистон хеле фоидаовар ҳастанд. мо кӯшиш менамоем ки дар мактаби мо барои хонандагон, барои довталабони оянда ёрӣ расонем барои дохил шудан ба донишгоҳҳои ҳам Тоҷикистон, ҳам берун аз кишвар, ба донишгоҳҳои беҳтарини ҷаҳон. дар мактаб фаъолият мекунад махсус мутахассисе кор бо донишгоҳҳои ҷаҳонӣ. пешниҳод менамоям бо волидайн як ҷое мешинанд, ҳамин корро пеш мебаранд ва аллакай ҳамин соли гузашта гуфта метавонам ки 94% хонандагони мо, хатмкунандагони мактаби мо ба донишгоҳҳои олии хориҷ аз кишвар дохил шуданд. озмоишгоҳҳои фаннии мактаб бо асбобу аёниятҳои дарсӣ таъмин мебошанд ва хонандагон барои дар амал гузаронидани таҷрибаҳои гуногун аз онҳо бо самар истифода мебаранд. тамоми синфхонаҳои даргоҳи нави маърифат дорои тахтаҳои электронӣ мебошад. имрӯз мо дар дарси биология реаксияи шакарҳои коҳишдиҳандаро бо реактив бенедикт
ба назар мегирем. яъне дар раванди ин реаксия бояд ранги кабути реактиви бенедикт ба ранги сурх табдил биёбад. биология фанест ки дар ҳамаи шаклҳои дар зиндагии мо ёрдам медиҳад. дар бораи ҳама чизҳои зинда дар рӯи кураи замин барои ҳамин мо гуфта метавонем ки дар ҳар як касб дар ҳар як шакли зиндагӣ ба мо хеле ёрӣ мерасонад. дарсҳо хеле ҷолиб мегузаранд, ба ман хеле маъқул ва писанд аст. дар оянда ман ё духтур ё биолог шудан мехоҳам. бо ифтитоҳи мактаби муосир дар шаҳри душанбе беш аз 100 нафар аз ҷумла 50 нафар бо ҳайси омӯзгор ва ба ҷойи кор ва бо маоши баланд таъмин гардиданд. 20% хонандагону омӯзгори ин даргоҳро шаҳрвандони хориҷӣ ташкил медиҳанд. نامی من دانیل فرناندز، زود کردم در هندوستان، کندم سنگاپور، بریتانیا کبیر با. بعد از این من 2013 با آمدم برای مکتب بین‌المللی در هوجان، اکسفورد یارکون. بعد از این من همینجا آمدم از همین بهترین مکتب بین‌المللی در تاجیکستان، مدرن اینترنشنال سکول. همینجا بسیار مقام شد، هم مسئله هست، بچه اول هست، کلاکات. دیگرها با نزدیکی می‌بینم. ماموریت این بهترین هست، بچه ادبی هست، عقلی هست، شرط‌های آفرین هست، مکتب نو هست. این مکتب که بسیار شناس هست، بریتانیا کبیر با امریکا با برای همین شرط‌های یخیل هست دیگر دولت کتی. کاهش من آرزوی من همیشه تاجیکستان با پیش. در سال بسیار دیدم. کلاکات زیاد میشه. ошхонаи мактаб бо 300 ҷойи нишаст дар ошёнаи якуми бинои таълимӣ қарор дошта хонандагон ду вақт бо хӯроки гарм таъмин мегарданд. мо хӯрокҳои қариб ҳама миллатҳои тайёр мекунем. тоҷикӣ, туркӣ, русӣ. ҳамчи ки мо дар меню вай мекунам, мо ҳамон рӯи меню кор мекунем. از دیетологмон دکتر تقدیر می‌شود. بسیار نغز می‌بینند، با مزه می‌گویند، رحمت می‌گویند. بیشتر کدام طلب می‌کنند؟ ما از برنج می‌پزیم، اوش ترکی میگیم اویا. بسیار کودکان نغز می‌بینند، ماکارون نغز می‌بینند، борщ، شوربا، خام شوربا، اوش تاجیکی، سامبوسا، همه‌ش نغز می‌بینند. در یک روز چند بار خوراک تیار می‌کنید؟ در یک روز ما نهاری تیار می‌کنیم. بعد با چی؟ اوقات نصف روزی یکم دوم. سالاتوش خاطی، خورش، چای، کمپوت، چی خواهم میوه. همه میه کالکتیو ما 15 نفری برات است همش زن. وقتی که دیتولوگ با ما میاره یکم خوراکی که من نمیدونم از اینترنت گفته همون من تیار میکنم. тамоми биноҳои муассисаи муосири таълимӣ бо системаи гармидиҳӣ ва огоҳкунанда аз сӯхтор пайваста мебошанд. дар мактаб бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор намудани ҷамъомаду чорабиниҳои гуногуни фарҳангиву оммавӣ маҷлисгоҳ бо 320 ҷойи нишаст ташкил карда шудааст. Hello, my name is Amina Savaj. боиси хушнудист ки дар мактаби муосири байналмилалӣ бо хонандагони тоҷик инчунин толибилмон аз дигар манотиқи хориҷи кишвар русия, нигерия, амрико, туркиё, арабистони саудӣ, африко ва дигар гӯшаҳои гуногуни олам таҳсил менамоянд. сипоси худро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мехоҳам баён кунам ки моро насли ояндаро ҷавононро бо чунин шароитҳои муосир таъмин карданд ки мо дар мактабамон забонҳои ҷаҳонии гуногунро мехонем ва дар оянда мехоҳем ки яке аз фарзандони фарзонаи миллат бошем ва номи тоҷиконро дар арсаи байналмилалӣ бардорем. баъд аз хатми мактаби байналмилалии муосир мехоҳам таҳсили худро дар хориҷи кишвар давом диҳам дар шаҳри Гонконг ҳамчун мутахассиси иқтисодӣ ва молия ва баъд аз хатм ба кишварам баргардам ва ҳамчун фарзанди фарзонаи миллат хизмати худамро бар миллати тоҷик адо гардонам. Номи ман Амина Саваҷ. Ман 11 сола
ҳамис Тоҷикистон ба 2 сол 3 моҳ кун. Ман америкоӣ ҳастам. забони тоҷикиро аз куҷо омӯхтӣ? Ман ҳамис дар 2022 ондагӣ будам. Дар август ондагӣ будам ман. Баъд мана холем ҳамин мактаба ёфтан барои ман, барое ки ҳамисон Америка ҳама англисӣ наметавонад, ҳам хеле барои ҳамин мактаб ондам ман. Калон мешавам ки ман мехоҳам ки актор шавам. ман хеле шодам ки зодаи истиқлолият мебошам. орзу дорам ки баъди хатми мактабам дар соҳаи тиб хонам дар шаҳри Гонконг ва аз ҳама беҳтарин тиби дунё шавам ва баргардам бар давлати худ ва соҳаи тибро пеш барам. дар соҳаи тиб мехоҳам ҷарроҳи асаб шавам. Таджикистан, республика моя, страна высоких гор, садов, полей. Мила и дорога твоя земля, сердцам сынов твоих и дочерей. Люблю твои чудесные просторы и горных рек звенящий водопад, и небо, подпирающие горы, и на лозе янтарный виноград. Люблю садов твоих весеннее цветение, и солнце жаркое, и ширь твоих полей. Нет ничего прекраснее на свете, чем образ милой Родины моей. ҳамчунин баҳри тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш толори барҳавою муосири варзишӣ бунёд ёфтааст. дар ҳудуди муассиса ҳамзамон 2 майдонча барои футболи хурд, волейбол ва баскетбол ташкил гардида имкони ташкилу баргузор намудани мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ дар он мавҷуд мебошад. асри нав, асри тараққиёт ва омӯхтани илмҳои муосир ба ҳисоб рафта дар марҳилаи ҷаҳонишавии пешрафти технологияи муосир қарор дорем. ба тарзи бозиҳои интерактивӣ бисёртар бо доскаҳои интерактивӣ фаҳмонем ва хулосая маълим омӯзгор не балки талаба кунад. вақте ки ба мо китоб дастрас мешавад, аллакай ино дискҳо доранд. Беғайр аз диск мо ба метавонанд аз сомонаҳои интернет аллакай дар даруни ҳамин пайваст аст. беғайр аз ин китоби PDF дар сурати PDF дода мешавад ки дар болоаш аллакай шумо ишора карда метавонед ва ҳамон шабакаи интернет ма мегузарад ҳамоно. барои ҳамин мо танқиси надорем. ҳамаи чизое ки дар кор аст дар фани ман аллакай дар мактаби мо вуҷуд дорад. ғайр аз ин дар сомонаҳои интернете аллакай бисёр бо системаи Кембридж ки дигар мактабҳои муосир кор карда истоданд, аллакай мо метавонем озодона аз онҷа истифода барем, барое ки дар мактаби мо дар вақти корӣ интернет ягон мушкилӣ надорад. барои пешрафт ва таълими дурусти наврасону ҷавонон ва бахусус соҳаи маориф ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маорифро дар сиёсати хеш дар ҷои аввал гузошта, аз ҳар як фарди тоҷику тоҷикистонӣ доштани масъулияти баланди фардӣ ва омӯхтану беҳтар гардонидани фардои насли наврасро тақозо мекунад. имрӯз ҷавонону наврасонро мебояд ки ҷавобан ба ғамхориҳои сарвари давлат ва ҳукумати кишвар барои боз ҳам пешрафти сатҳи донишу малакаи худ пайваста дониш омӯзанд ва кӯшиш намоянд. зеро пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама баромаду суханрониҳояш таъкид менамояд ки ояндаи миллат дар дасти ҷавонон аст.